ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Гузориши навбатии мустақими мо аз рафти баргузории рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола пешниҳоди шумо мешавад ва имрӯз дастаҳои мунтахаби Умон ва Шри-Ланка ба масофи ҳам мераванд. Ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат мегирад ва мо шумо имкон дорем дар пахши мустақим ин рақобатро тамошо кунем. Хуб, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзаҳо ҳайати аввалияи дастаи мунтахаби Умонро барои мо шумо пешниҳод доранд. Ҳамчунин гурӯҳи бозигарони ҳайати эҳтиётии ин тимро метавонед бубинед дар ҷараёни иштироки худ дар рақобатҳои марҳилаи гурӯҳӣ. Дар гурӯҳи И тими миллии Умон аллакай як бозиро доир кард. Онҳо дар даври якум аз дастаи Малайзия бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуданд ва умуман дастаи Умон дар ин синну сол дастаи миёнаҳол ба ҳисоб меравад. Дар солҳои охир дар чемпионатҳои Осиё ҳам иштирок карда буд байни ин синни сол, аммо натиҷаҳои назаррас ба қайд нагирифтааст. Хуб, тавре мо шумо дида истодаем инҷо суҳбати охирин ва дастфишурии сарбонҳои ҳарду даста бо доварон сурат мегирад. Довари асосии ин рақобат Торфонг Сомсинг аз кишвари Таиланд мебошад. Ба ӯ Рачим Сричай аз Таиланд ва Амҷад Алхалил аз кишвари Сурия кӯмак мекунанд. Довари чаҳорум Ферас Тавил, ӯ ҳам аз кишвари Сурия аст. Комиссари бозӣ Тариқ Ҳайдар аз Лубнон ва нозири доварон Турки Муҳсин аз ҷумҳурии Исломии Эрон. Хуб, ҳайати аввалияи дастаи мунтахаби Шри-Ланкаро ҳам барои мо шумо нишон доданд. ин даста дар мусобиқаи мазкур аллакай 2 бозӣ доир кард ва дар ҳардуаш мағлуб шуд. Дар даври якум аз Кореяи Шимолӣ 4-0 ва дар даври дуюм аз Тоҷикистон 3-0. Хуб, дастаи Шри-Ланка ки дар гурӯҳи мо дар маҷмӯъ 5 даста аст, 3 давр пайдар ҳам бозӣ мекунад. Дар даври чорум истироҳат хоҳад дошт. Рӯзи 27 сентябр бозӣ намекунад ва баъдан рӯзи 29 сентябр боз онҳо бозии худро доир мекунанд. интизори садои хуштаки довар ҳастем ва баъд аз он бевосита дар бораи ҳайатҳои ҳарду даста гуфта мегузарем. Тими миллии Умон баъд аз бозӣ дар даври якум, дар даври дуюм озод буд. Дӯстони гиромӣ, Кореяи Шимолӣ бо Малайзия 0-0 бозӣ карданд. Шри-Ланка бо Тоҷикистон 0-3. имрӯз бозиҳои даври сеюм сурат мегиранд. Дар гурӯҳи И Умон бо Шри-Ланка бозӣ мекунад ва соати 20 бо вақти душанбе дастаи мунтахаби ҷавонони кишварамон бо Кореяи Шимолӣ бозӣ мекунад. фикр дорам ин бозӣ бисёр мушкил ва ҳамзамон бозӣ бисёр муҳим аст барои бачаҳои мо ва ҷавонони мо кӯшиш мекунанд то натиҷаи заруриро ба қайд гиранд. ҳуҷуми бозигарони дастаи Умонро ин лаҳзаҳо мебинем. ин ҳолат бартараф шуд. пайдар ҳам талошҳо аз сӯи бозигарони Умон ва дар маҷмӯъ ин ҳуҷумро бозигарони Шри-Ланка бартараф карданд. хуб, ҳайати дастаи мизбон, яъне мизбони исмии ё мизбони номиналии ин рақобат тими миллии Умон ба ҳисоб меравад ва дар ҳайати аввалияи ин даста бозигарони зерин вориди арсаи рақобат шуданд. Дарвозабон рақами 1 Абдуллоҳ Алҷабрӣ, дифоъгарон рақами 2 Одай Манварӣ, рақами 5 капитани даста Ҷавод Халифа Ал-Азӣ, рақами 6 Фаҳад Ал-Муҳайнӣ, рақами 7 Юсуф Али Ал-Шарибӣ, рақами 8 Маҷид Ал-Форсӣ, рақами 9 Муҳаннад Ал-Саадӣ, рақами 11 Саид Ғосиб Ал-Қанбусӣ, рақами 13 Аднан Хамис Ал-Мушайфирӣ, рақами 20 Файсал Ал-Ҳадидӣ, рақами 21 Абдулазиз Ал-Шаосӣ. сармураббии даста Аҳмад Муборак Ал-Алавӣ аз кишвари Умон аст. тарҳи ҷойгиришавӣ дар маҷмӯъ агар аз рӯи суратҷаласаи ин бозӣ баҳо диҳем,
дӯстони гиромӣ рости дар сурат ҷаласаи ин рақобат дар рости мавқеъҳои бозигарон панҷ дифоъгар ва панҷ ҳамлагар оварда шудааст бо як дарвозабон. аммо тавре ҷойгиршавӣ тавре мо шумо мебинем он тавре ки инҷо навишта шудааст нест, балки мумкин даста дар маҷмӯъ бо се дифоъгари марказӣ бозӣ кунад. ва боз ҳам хоҳем дид дар рафти гузориш боз ба ин мавзӯъ бармегардем. ҳайати дастаи мунтахаби Шри-Ланка дар хати дарвоза рақами 1 Аҳмад Шариф, бозигароне ки дар майдон ҳастанд. рақами 2 Муҳаммад Абдулло, рақами 4 Муҳаммад Фадил, рақами 5 Айман Риёз Завоҳир, рақами 6 Муҳаммад Фарҳод ҷо партофти тӯб ва тавре мо шумо дида истодем аз мавқеъи худ пеш баромадани Аҳмад Шариф ҳам натиҷа надод. рақами 7 Муҳаммад Шоҳил, рақами 8 Тенука, рақами 10 Муҳаммадҳу Мунсиф капитани даста, рақами 11 Муҳаммад Тилҳам, рақами 14 Муҳаммад Ҳамдӣ ва рақами 23 Ҳариш капитани даста Раҷамани Девасагаям аз кишвари Шри-Ланка мебошад, яъне мутахассиси маҳаллӣ ба дастаи мазкур роҳбарӣ мекунад. имрӯз як мушкили кадрӣ дорад дастаи Шри-Ланка. дар рақобати имрӯза Муҳаммад Садир, бозигари ин тим, иштирок намекунад. талошҳо бениҳоят зиёд ҳастанд аз сӯи дастаи мунтахаби Умон ва тавре мо шумо дида истодем бештар онҳо тавассути канори чап ба ҳамла мегузаранд ва фурсатҳои голзанӣ барои ин даста аз самти дигар ҳам пайдо шуда истодааст. бозӣ якум ҳам бо иштироки дастаи Умон муқобили Малайзия бад набуд. вале ин даста тавре гуфтем аз ин тим бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. Алфорси гол зад дар дақиқаи 88-ум, он ҳам аз пеналти. ирсоли навбатии тӯб рост ба дасти дарвозабон Аҳмад Шариф. аммо Шри-Ланка ҳам дар бозӣ бо Кореяи Шимолӣ дар даври якум ки гуфтем 4-0 мағлуб шуд ва ҳам дар бозӣ бо Тоҷикистон хело заиф буд. маълум аст ки дар ин гурӯҳ дастаи аз ҳама заифтарин Шри-Ланка аст. ва дӯстони гиромӣ, як ҳолати дигар ҳам ҳаст. барои мисол аз 47 кишваре ки дархост дода буданд барои иштирок дар ин мусобиқа, 45 даста дар мусобиқа иштирок карда истоданд
ба ҳангоми тақсимбандӣ баъзе гурӯҳҳо иборат аз 5 дастаӣ шуданд, баъзе гурӯҳҳои дигар иборат аз 4 дастаӣ. инҷо имконият барои бозигарони Умон, аммо ин фурсат тавре мебинед натиҷаи хуб намедиҳад. ва ба ин тартиб дӯстони гиромӣ, ман гуфта метавонам ки аз гурӯҳи A то E, яъне 5 гурӯҳи аввал 5 дастаӣ доранд, аз гурӯҳи F то гурӯҳи J 4 дастаӣ. ба ин тартиб натиҷаи бозии муқобили дастаи панҷуми гурӯҳ ба эътибор гирифта намешавад. аз эҳтимол дур нест ки дар гурӯҳи мо дастаи панҷум Шри-Ланка хоҳад буд, зеро тавре мо медонем дар ҳамин гурӯҳе ки Тоҷикистон бозӣ дорад, Умон ва Малайзия дастаҳои хуб ҳастанд. Кореяи Шимолӣ маъмулан дар солҳои қаблие ки дар мусобиқаҳо иштирок мекард бениҳоят натиҷаи хуб ба қайд мегирифт ва тими миллии ҷавонони мо ҳам бо дар назар доштем ки мизбони ин марҳилаи интихобӣ ҳастанд, яке аз даъвогарони асосӣ барои баромадан ба марҳилаи баъдӣ мебошанд. вазъияти бисёр хатарнок аст дар ин лаҳзаҳо. бубинед як дифоъгаро чӣ гуна аз садди роҳи худ дур кард. Юсуф Али Ал Шабибӣ ва баъдан зарбаи задаи ӯ андаке баландтар рафт. хуб, агар натиҷаи бозии дастаҳо муқобили тими охирини гурӯҳ ба эътибор гирифта нашавад, дар ин сурат ба эҳтимоли зиёд тавре гуфтем мумкин Шри-Ланка ҳамин гуна даста шавад. ба тими миллии мо лозим меояд дар се бозии баъдӣ боқӣ монда бо Кореяи Шимолӣ, бо Умон ва Малайзия барои натиҷаҳои беҳтар ҳатман мубориза баранд, зеро аз гурӯҳ бо ишғоли зинаи якум ба марҳилаи ниҳоӣ баромадан бисёр хуб аст. Агар бо зинаи якум нашуд, 5 дастаи беҳтарини ҷои дуюм аз гурӯҳҳо ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ меёбанд, яъне 10 дастае ки мизбони 10 дастае ки умуман ҷои якумро мегиранд, 5 дастаи дуюми беҳтарин ва мизбони ояндаи мусобиқа ин тими миллии Чин мебошад ки аллакай онҳо дархости худро барои қабули ин мусобиқа аз қабл пешниҳод карда буданд. тавассути канори чап боз ҳам тавре мебинед ҳуҷумҳои хатарноки тими миллии Умон роҳандозӣ мешавад. партофти тӯбро мебинем. зарба ҳам сурат гирифт ва каме ба якдигар халал мерасонанд ин лаҳзаҳо. бозигарони Шри-Ланка тавре дидед дарвозабон Аҳмад Шариф барои ба дасти худ гирифтани тӯб тайёрӣ медид, аммо ҳамдастааш дар ҳамон ҳолат ба ӯ халал расонд.
ирсоли навбатӣ туп ва ниҳоятан ҳисоб кушода мешавад. канори чап холӣ гузошта шуда буд ва тавре мову шумо дидем ҳисоб кушода шуд. дар ин лаҳзаҳо одай ал-манварӣ ба задани гол даст ёфт. хело ирсоли хуб буд ва зарба ҳам бо сар ба таври зарурӣ иҷро шуд. ҳоло ҳатман барои мову шумо саҳнаи такрориро пешниҳод хоҳанд кард. як бор дигар биёед бубинем. тавассути бозигузорӣ аз зарбаи кунҷи туп ба бозӣ дароварда шуд. одай ал-манварӣ бо сар бисёр зарбаи хуб зад. ҳамчунин гуфтан мумкин аст ки инҷо офсайд ҳам набуд. ва бубинед як хато, як нофаҳмӣ байни бозигарони Шри-Ланка ба чӣ оварда расонид. дар ҳоле ки дарвозабон Аҳмад Шариф тайёр буд тӯбро ба даст гирад, ҳамдастаи ӯ тӯбро аз майдон берун кард ва баъд зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи умон аз зарбаи кунҷӣ тавассути бозигузорӣ тӯбро ба бозӣ медароранд мизбонони исмии ин рақобат ва баъдан гол ба қайд гирифта мешавад. як бор дигар ҳолатро метавонед бубинед. вайрон шудани қоидаи бозӣ зидди Муҳаммад Тилҳам дида шуд. тими миллии ҷавонони то 20 солаи Шри-Ланка ки қаблан дастаи мунтахаби ҷавонони то 19 сола ҳам гӯем ба ҳамин синни сол ки наздик буд, ҳамин дастаро намояндагӣ мекунад. ҳеҷ гоҳ дар таърихи худ ба марҳилаҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳонии фифа албатта дар байни ҷавонони то 20 сола дар риштаи футбол роҳ пайдо накардааст. ва дар марҳилаҳои гуногуни интихобие ки дар марҳилаҳои интихобии гуногун вақте қаблан иштирок карда буданд, дар маҷмӯъ 10 бозӣ доштанд, 3 ғалаба, 1 мусовӣ ва 14 бохт ба қайд гирифта шудааст аз сӯи ин даста. умуман агар бигирем, инҷо биёед ҳуҷуми бозигарони Шри-Ланкаро бибинем. туп нигоҳ дошта мешавад. хуб, дар солҳои 60-уми асри гузашта вақте чемпионати Осиё миёни ҷавонони то 19 сола роҳандозӣ мешуд, иштироки бисёр фаъол дошт тими миллии Шри-Ланка. ин ба он хотир буд ки дар маҷмӯъ ҳамон давра футбол на он қадар рушд ёфта буд дар Осиё, на ҳар як кишвари осиёӣ дастаҳои футбол дошт. Шри-Ланка ки гӯем як таърихи монанд ба Ҳиндустон дошт ва мустамликадорони англис инҷо хело барвақт омада буданд. табиист ки футбол пештар пайдо шуда буд назар ба баъзе кишварҳои осиёӣ ва як рушди муайян, як дараҷаи рушди муайян албатта дар ҳамон солҳои 60-уми асри гузашта низ дошт. хулас, дар соли 1961 бори аввал дар даври гурӯҳии чемпионати Осиё иштирок мекунад ин даста, соли 1963 бори дуюм,
1966 бори сеюм, 67 бори чорум ва дар соли 1967 аз ҳама беҳтарин натиҷа ҳам ба қайд гирифта мешавад. онҳо то чаҳор якнёӣ расиданд. хуб соли 1969, соли 1976, соли 1978, соли 1986 ин даста дар мусобиқаҳо иштирок кардааст. дар маҷмӯъ 10 маротиба иштироккунандаи ҷоми осиё байни ҷавонони то 20 сола мебошад, вале танҳо як бор аз гурӯҳ баромад, он ҳам дар соли 1967 ва то даври чаҳор як ниҳоӣ расид. ҷои таъкид аст ки дар солҳои қаблӣ дӯстони гиромӣ ин мусобиқа ҳар сол сурат мегирифт. аз соли 1959 вақте бори аввал роҳандозӣ шуд, то соли 1970 бетанаффус анамин мусобиқа сурат гирифтааст. баъдан боз ҳам то соли 1978, аз соли 1975 то 1978 пай дар ҳам 4 соли дигар мусобиқа сурат гирифт. баъд аз он ман дар баргузории мусобиқаи ҷоми осиё ҳам тағйиротҳо ворид шуд. инҷо вазъияти хатарнок аст ва аллакай голи дуюмро Умон мезанад. хело гузариши хуб аз канори чап. тавре мо мебинем Муҳаннад Алсаадӣ инҷо голро ба номи худ сабт карда истодааст. як бор дигар биёед бубинем гузариши бисёр хуб аз канори чап. ба танҳоӣ метавонем бигӯем дар ин ҳолат Юсуф Али Ал-Шабиби имкониятро барои ҳамдастояш ба вуҷуд меорад. маҳз гузариши бисёр олӣ аз канори чап боиси ба вуҷуд омадани вазъияти хатарнок шуд. дар натиҷа мо шумо дидем ки умониҳо тавонистанд голи аввалини худро дар бозии имрӯза, голи дуюми худро дар бозии имрӯза ба ҳадаф расонанд. аммо ин гол ба фарқ аз голи қаблӣ бо ин ҷиҳат гуфтем фарқ мекунад ки бо таркибороӣ дар маҷмӯъ ва истифодаи ҳунари маҳорати як бозигар, ҳунару маҳорати инфиродии як бозигар ба ҳадаф мерасанд бозигарони тими миллии Умон. дар ҳолати қаблӣ, дар ҳолати голи якум онҷо Партофт албатта бештар нақш бозида буд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. бисёр дақиқ ба канори рост Партофти диагоналии тӯб анҷом дода шуд ва инҷо довар чӣ ишора мекунад? зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Умон. ин дафъа аз зарбаи кунҷӣ на он қадар хуб тӯбро ба бозӣ дароварданд бозигарони тими миллии Умон ва ҳоло маҷбур мешаванд ки бо пас додан ба дарвозабони худ боз аз нав ҳуҷуми худро оғоз бахшанд.
خب تا همین لحظه که حساب 2-0 با فایده عمان است، از احتمال دور نیست که این دسته باز هم در برابر شریلانکا امروز میتواند با حساب خیلی کلان صاحب برتری شود و غلبه نخستین خود را در مرحله انتخابی به دست دارد. خب دوستان گرامی، بالاتر گفتیم که از سال 1959 تا سال 1978 پای در هم چمپیوناتی آسیا بین جوانان تا 19 ساله صورت میگرفت. سال 1979 مسابقه برپا نشد. بعدا از سال 1982 سر کرده باز تنفس با وجود آمد در میانی سالهای برگزاری مسابقه، اما اون باز از بین رفت. از سال 1985 سر کرده، باز در سال 1986 پای در هم بازی کردند، اما از سال 1988 تا کنون دیگر همون تنفسی 2 سالینه بین مسابقه نگاه داشته می شود. وضعیت استانداردی مذکور را حالا میبینیم و بعدا درباره تغییرات هایی که بعد از مرحله کرونا ویروس بود در دوره برگزاری مسابقه گوناگون آسیایی برای شما معلومات خواهیم داد. ارسال توپ پرتافت نتیجه نداد. و این لحظه ها بازیگران عمان باز هم توانستند سری وقت هجومی حریف را برطرف کنند. خب در سال 2020 مسابقه میبایست در کشور ازبکستان برگزار شود، اما با سبب‌های برای همگان معلوم، یعنی به دلیل آنکه بیماری دنیاگیری کووید دنیا را فرا گرفته بود، مسابقه برگزار نشد. بعدا سالهای 2021 و 2022 هم که با تاخیر گذاشته شده بود مسابقه نگذشت و سال 2023 مسابقه در کشور ازبکستان برپا شد. آنجا دسته ازبکستان در فینال عراق را شکست داد و همزمان از همون دوره سر کردن نام مسابقه از چمپیونات آسیا به جام آسیا تبدیل داده شد و اون میانی جوانان تا 20 ساله صورت میگیرد. همچنین باید فراموش نکنیم که 4 دسته بهترین آسیا بعداً در چمپیونات آسیا که زینه های یکم، دوم، سوم، چهارم رو میگیرند. دکترش اکنون بازی برای جای سوم صورت نمیگیرد. وقتی اخیر دو دسته ناکامی دوره نیم نهایی پیوسته نشانی برنجی رو به گردن میآویزند. در مجموع همین 4 دسته صاحب راحت به مرحله نهایی چمپیونات جهان میشن، همچون نماینده از آسیا، یعنی چمپیونات آسیا، دکترش جام آسیا بین جوانان تا 20 ساله، همزمان مرحله انتخابی برای چمپیونات جهانی فوتبال این سن و سال هم هست. قاعده بازی ویران شد. تورفونگ سومسینگ در این حالت صدای اشتراک خود را بلند میکند. داور مرکز که از کشور تایلند است. عموما اگر اهمیت داده باشد زیاد دخالت نمیکند داور. اجازه داده ایستاده است که دسته ها بازی خود را نشان دهند. و اصلا همین گونه شیوه داوری بسیار خوب و با مقصد موافق است. اینجا توپ از میدان بیرون شد.
талошҳо ва кӯшишҳое ки бозигарони тими миллии Шри-Ланка барои роҳандозии ҳамлаҳо анҷом медиҳанд аксари вақт бенатиҷа ҳастанд ва дар наздикии ҷаримагоҳи ҳарифа ё дар қисмати миёнаи майдони ҳариф аллакай онҳо тӯбро аз ихтиёри худ берун карда истоданд. Бо чунин роҳ албатта ба ҳуҷум гузаштан, бо чунин шева ба чизе умед бастан ва ё роҳандозӣ кардани ҳамлаҳои хуб ғайриимкон аст. бори дигар метавонед такрори ҳамон саҳнаеро бубинед ки голи якум чӣ гуна зада шуд. Партофти бисёр хуб аз канори рост, зарба бо сар ва бо ҳамин дифогар Одаи Алманварӣ ҳисобро мекушояд. вазъиёт бо ҳаво давоми чанд рӯзи охир андаке боз гарм шуд аз нав. Дар рӯзҳои пештар аз ин агар аҳамият дода бошед андаке бо фарорасидани тирамоҳ ё фасли поиз ба ислоҳи дигар хело салқиш набуд ҳаво, аммо дар рӯзҳои охир аз нав гарм мешавад. аз ин рӯ дар рафти бозии имрӯза 1 дақиқа вақт барои обнӯшӣ дар қисми якум муайян шудааст ё дақиқааш ҷудо шудааст. ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳзаҳо бар муқобили бозигари рақами 9 Муҳаннад Алсаадӣ вайрон шудани қоидаи бозиро мо шумо дидем. боз як ирсоли тирвори дигар аз канори рост ба дохили ҷаримагоҳ инҷо сурат мегирад, аммо ин ҳолат бартараф шуд. идомаи ҳуҷумро мебинем. бозигарони Умон боз як партофти дигарро анҷом медиҳанд ва ҳамин лаҳзаҳо тавре маълум мешавад яке аз бозигарони тими миллии Умон андаке осеб ҳам гирифтааст.
صحنه تکراری همان لحظه برخوردی بازیگری عمومی رو شما هم دیدید. یکی از فعالترین بازیگران این دسته یوسف علی الشبیبی. اندکی آسیب گرفته بود، بعد از کمک تیبی گرفتن و از جای خود برخاست و بازی رو دوام میدهد. اما طبق قانون قاعده وقتی طبیبان اینجا با میدان برآمدن باید بازیگری که به او کمک تیبی رسانده شد اون نیز از میدان بیرون برود و بعدا با رضایت داور با اجازت او به میدان وارد شود. غیر داشتن قاعده بازی رو میبینیم و داور حالا به نزد بازیگری عمومی میآید. با او با فکرم یک صحبتی جداگانه خواهد داشت. برای این قاعده ویران کنی. تغییرات در هیئت دسته شریلانکا این لحظه ها. رقم 8 تنوکا از میدان گرفته می شود و به جای او به میدان رقم 19 مفضل برآمده ایستاده است. شاید بازیگری قبلی که از میدان گرفته شد اندکی آسیب گرفته باشد، اما از رفت قدم زنی ها و حرکت های او این چیز را ما پی نمیبریم. باز هم تلاشی نوبتی بازیگران عمان و ببینید که اینجا چگونه حالت است. حساب 3-0 می شود. حساب 3-0 می شود و بازیگری رقم 7 یوسف علی الشبیبی که بسیار فعال بود در رفت این بازی، مخصوصا در گل دوم پسی گلی به نام او نوشته شد، اینجا با زدنی گل موفق شده ایستاده است و با همین حساب 3-0. یک بار دیگر میتوانید حالت رو ببینید. دفاعگرانی شریلانکا نه آنقدر خوب بازی کردند، زیرا آنها میبایست گذاری کنند، تلاش ورزند برای قابلیت کردن برای ضربه زنی یوسف علی الشبیبی، اما اصلا این کار رو انجام ندادند. این مراتب خیلی برعکتر با بازیگران شریلانکا میاثر شده ایستاده است که هجومی دسته حریف را برگردانند، اما این همگی برای چند ثانیه بود. از نو بازیگران عمومی هجوم میکنند. ضربه کنجی نوبتی با فایده عمان.
ирсоли тӯбро дидем. Мубориза давом дорад ва ин ҳолатро бо мушкили Аҳмад Шариф бартараф мекунад. як бори дигар биёед бубинем. акнун капитани тими миллии Умон инҷо ирсоли тӯбро анҷом медиҳаду ҳисоб 4-0 мешавад. дубл карда истодааст бозигари умонӣ Юсуф Али Ал-Шабибӣ ва ҳамон тавре мо болотар қайд карда будем дӯстони гиромӣ. баъд аз он ки дар 20 дақиқаи аввал 2 гол задан бозигарони тими миллии Умон, аз эҳтимол дур нест ки ин бозӣ боз ҳам бо бартарии калони ин даста ҷамъбаст шавад ва лакаи мо шумо дар рафти қисми якум мебинем ки боз 2 голи дигарро бозигарони умонӣ ба ҳадаф мерасонанд ва ин голҳо аз сӯи Юсуф Али Ал-Шабибӣ зада шуд. бениҳоят хуб бозӣ мекунад ҳамин бозигар. дар рафти роҳандозии ҳамлаҳо ҳам саҳмгузор буд қаблан ва инак худаш 2 дафъа гол зада истодааст. дар қабати дуюм бисёр олӣ ҷаҳид ва баъдан ана ин амалҳои акробатикӣ барои таҷлил аз гол боз ҳам ба таври бисёр олӣ ҳунару маҳорати ӯро барои мову шумо нишон медиҳад. гузариши бисёр хуб аз канори рост. ва дар ин лаҳзаҳо акнун тавре дида мешавад бозигарони Шри-Ланка каме нофаҳмӣ доранд пеш аз ҳама байни худашон. як ҳамдастаашон осеб гирифтааст вале онҳо мехоҳанд зуд тӯбро аз аут ба бозӣ дароварда ҳуҷум роҳандозӣ кунанд. инҷо тӯбрабоӣ бисёр хуб буд аз сӯи бозигари рақами 7 Муҳаммад Шаҳил, аммо баъдан зидди ӯ тавре дидем қоидаи бозӣ вайрон шуд ва барои риояи ферплей бозигарони Умон тӯбро ба ихтиёри Шри-Ланка бармегардонанд. дар идомаи рақобатҳо дар даври сеюм тими миллии Умон рӯзи 27 сентябр бояд нақтараш дар даври чорум акнун онҳо бо Кореяи Шимолӣ рӯбарӯ мешаванд. Малайзия бо Тоҷикистон бозӣ мекунад рӯзи 27 сентябр. ва ҳамчунин рӯзи 29 сентябр Шри-Ланка бо Малайзия ва Тоҷикистон бо Умон рақобат хоҳад кард.
Angga go depan, Angga go depan. Number 5, go. Clear. фурсат пайдо намешавад барои роҳандозии ҳамлаи ҷавобӣ. умуман аксу ҳуҷумҳо тақрибан дида нашудан аз сӯи Шри-Ланка. бисёр мушкил аст муқобили умуман бар ин дастае ки аз нигоҳи ҷисмонӣ хело рушд ёфтааст, гӯем ба аксу ҳуҷум гузаштани бозигарони Шри-Ланка, зеро ҳариф ҷисмонан имконият пайдо карда истодааст ки ҳатто дар лаҳзаҳое ки тӯбро аз даст медиҳаду бо қувваи зиёд дар нимаи майдони ҳариф аст, ба қафо баргардад ва пешироҳи ҳамлаҳои эҳтимолии дастаи Шри-Ланкаро бигирад ва умуман ин ҳама ҳамлаҳоро хунсоам кунад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва дар ин лаҳзаҳо тавре шумо ҳам дидед боз як шонси дигари бисёр хуб барои бозигарони умумонӣ пайдо мешавад. аслан ҳар ҳуҷуми хатарноке ки онҳо токунун доштанд ба гол оварда расонид ба истиснои анамин ҳолат. агар ҳамаи ҳуҷумҳо махсусан ҳуҷумҳои хатарнок ба гол оварда расонанд ва умуман бо гол ҷамъбаст шаванд, пас ҳисоби бозӣ хело бузург хоҳад буд. дӯстони гиромӣ ва инро шояд мо баъдан эътирофам кунем ки шояд каме гӯем дурустам нест ин гуна ҳолат ки ҳар як ҳуҷум, ҳар як ҳамлае ки як даста ташкил мекунад дар ниҳояти кор ба рахна кардани дарвозаи ҳариф оварда расонад. хело гузариши зебо аст. боз ҳам аз канори чап агар аҳамият дода бошед, бозигари рақами 7 фаули худро нишон дод, Юсуф Али Ал-Шабиби. 3 дақиқа вақт илова карда шуд баъд аз хотимаи нимаи якум. ва боз ҳам бубинед ки аз вазъияти стандартӣ ирсоли тӯб чӣ гуна хатарнок аст аз сӯи умумониҳо. шонси навбатӣ барои онҳо пайдо шуд. дар маркази таваҷҷӯҳи мо боз ҳам Юсуф Али Ал-Шабиби қарор мегирад, аммо ин дафъа зарбаи задаи ӯ хато рафт.
дар дақиқаи иловагӣ тими миллии Шри-Ланка мехоҳад як ҳуҷуме ташкил кунад, аммо ин талошҳо натиҷа надоданд. вале дар ин байн ҳарифи онҳо аз нав қариб буд. боз як вазъияти хатарноки дигарро ба вуҷуд дорад. хуб, як садои худро баланд кард Муфаззал. шояд хост бо каме найрангбозӣ дар ин ҳолат доварро бовар кунонад ки қоидаи бозӣ зидди ӯ вайрон шудааст, аммо довар эътимод накард. боз як зарбаи кунҷии дигар ба фоидаи дастаи Умон. аллакай 3 дақиқа вақти илова шуда ҳам хотима ёфтааст. дӯстони гиромӣ, зарбаи бисёр ҳам хатарнок. довар иҷозат дод ки ба пуррагӣ аз ин вазъияти стандартии худ умониҳо истифода баранд, чунон натиҷа надод. акнун садои уштаки ӯ баланд мешавад ва қисми якум бо ҳамин хотима ёфт. ҳисоб хело бузург аст, 4-0 ба фоидаи дастаи Умон. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ.
boys, come on, come on. अरे बेंची वेलाडे. बोलो मानिका वेलाडे. دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه. اینجا طور بالاتر برای شما گفته گذاشتیم بازی دور سوم مرحله انتخابی چمپیونات آسیا در جام آسیا بین جوانان تا 20 ساله صورت گرفته شده است. در گروه ای که میزبانی رقابت‌های این گروه را کشور عزیزی ما تاجیکستان بر دوش دارد. 5 دسته اشتراک میکنند در رقابت‌ها: کره شمالی، مالزیا، تاجیکستان، عمان و شریلانکا. امروز ما توجه داریم به بازی نخستی روزی سوم برگزاری رقابت‌ها در دوره سوم برگزاری رقابت‌ها. عمان با شریلانکا بازی دارند. بعد از خاتمه نیمه یکم حساب 4-0 به فایده عمان است. اکنون توجه خواهیم کرد به جریان قسمی دوم بازی. در همین لحظه ها برای ما و شما معلومات میدهند که عبدالعزیز الشاوسی عوض شد و به جای او به میدان رقم 14 سعید سلیمان العلوی به میدان برآمد. خب دوستان گرامی، بیاید در برای هیئت هر دسته اکنون بار دیگر گفته گذارم. عبدالله الجبری در خط دروازه عمان است. رقم 1 بازیگرانی که در میدان هستند: رقم 2 اودای المنوری، رقم 5 جواد خلیفه العزی کاپیتان دسته، رقم 6 فهد المهینی، رقم 7 یوسف علی الشبیبی که دوبل کرد در نیمه یکم، رقم 8 مجید الفارسی، رقم 9 محمد السعدی، رقم 11 سعید غوسیب القنبوسی، رقم 13 عدنان خمیس المشایفری، رقم 20 فیصل الحدیدی و رقم 14 سعید سلیمان العلوی که گفتیم در جریان قسم دوم با میدان برآمد. سرمربی دسته احمد مبارک العلوی از کشور عمان است. هیئت دسته شریلانکا در این دسته هم در رفت قسم یکم یک تغییرات بود. تنوکا از میدان گرفته شد، بازیگری رقم 8 محافظتگر و به جای او از کرسی بازیگران احتیاطی مفضل رقم 19 به میدان برآمد. ضربه کنجی اشاره میکند دووری مرکز تورفونگ سومسینگ. هیئت پوره شریلانکا را برای رقابت در قسم دوم بعدا باز برای شما گفته میگذارم. حالا کاپیتان تیم ملی عمان با توپ است سعید غوسیب القنبوسی و عمانی ها مجبور میشوند که هجوم خود را توسط کناری دیگر اکنون براه مانند. سعید سلیمان العلوی پاس داد به همدستش، ارسالی توپ باشد از سوی اودای المنوری. اودای المنوری در جریان نیمه یکم رقابت گلی اول رو به هدف رسانده بود. خوب در خط دروازه دسته شریلانکا احمد شریف بازی میکنند. رقم 1 بازیگرانی که در میدان هستند: رقم 2 محمد عبدالله، رقم 4 محمد فتحیل، رقم 5 ایمن ریوس زواهیر، رقم 6 محمد فرهاد، رقم 7 محمد شوهیل، رقم 8 تنوکا بود که گفتیم با جایش مفضل رقم 19 برآمد. رقم 10 کاپیتان دسته محمد هو منصف، رقم 11 محمد تلهیم
рақами 14 Муҳаммад Ҳамдӣ ва рақами 23 Ҳариш. Сармураббии даста Раҷамани Дева Сагаям. ин мутахассис бевосита аз кишвари Шри-Ланка аст. инҷо акнун гузариши навбатӣ бисёр хатарноки бозигарони Шри-Ланка ва шояд яке аз аввалин зарбаҳое ки дар маҷмӯъ дар рафти ин рақобат сӯи дарвозаи ҳариф равон карда истодан бозигарони ин тим мо шумо дидем, ба он ҳам баланду ноаниқ. ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва дар ин лаҳзаҳо акнун барои умониҳо боз як фурсати дигар пайдо шуд. талошҳои бозигари дигари ин тим Муҳаннад Алсаадӣ барои задани гол дида шуд ки он натиҷа надод. хуб, дар қисми якум голи якумро Одай Алманварӣ зад, голи дуюмро Муҳаннад Алсаадӣ ва ду голи дигарро бозигари рақами 7 Юсуф Али Ал-Шабибӣ ба ҳадаф расонд. аммо дӯстони гиромӣ, ман болотар гуфтам ки бо дар назардошти он ки дар 5 гурӯҳ 5 даста аст, дар 5 гурӯҳи дигар 4 дастаӣ, натиҷаи бозиҳои 5 гурӯҳи аввал муқобили дастае ки дар гурӯҳашон панҷум мешаванд ба эътибор гирифта намешавад ва ҳатто анамон таносуби голҳо ё голҳои задаашон ҳам инҷо ба эътибор гирифта намешавад. аз ин рӯ аз эҳтимол дур нест ки дар гурӯҳи мо чунин як даста тими миллии Шри-Ланка мешавад ва таносуби голҳое ки дар бозиҳо муқобили ин тим аз сӯи дастаҳои дигар ба вуҷуд оварда мешаванд ба эътибор гирифта намешавад. ба ин тартиб метавонем бигӯем ки чӣ бо ҳисоби 10-0 Умон Шри-Ланкаро шикаст диҳаду, чӣ бо ҳисоби 2-0 ё 1-0 фарқи зиёд нахоҳад дошт. ҳатто имтиёзҳоро ҳам ба ин тартиб ба ҳисоб намегиранд. аммо як ҳолати дигар ҳаст. ин барои мисол Шри-Ланка дар ду бозии баъдӣ ончунон ҳунар мекунаду ду ғалаба ба даст орад ва аз зинаи охирини ҷадвал берун барояд. дар ин сурат тимҳое ки муқобили Шри-Ланка бозӣ карда голҳои зиёд заданд ва дар маҷмӯъ пирӯзиро ба даст оварданд, ин ба нафъи онҳо хоҳад буд, ҳам имтиёзҳо ва ҳам таносуби тӯбҳояшон. аммо дар сурате ки ин тим дар зинаи панҷуми гурӯҳ боқӣ монад ки эҳтимолияти ин чиз зиёдтар аст, дар ду бозии аввал аллакай онҳо 7 гол аз тури дарвозаи худ берун бароварда буданд, аз Кореяи Шимолӣ 4 гол сар доданд, аз Тоҷикистон 3 гол. имрӯз аллакай дар қисми якум Умон 4 голи беҷавоб ба дарвозаи онҳо зад. фикр мекунам дар маҷмӯъ барои ин тим бениҳоят мушкил мешавад ки аз зинаи охирини ҳамин гурӯҳ боло барояд.
خب در این مبارزه‌ها بازیگران دسته شریلانکا در نهایت کار باز توپ را از دست داده ایستادند. اینجا یک بار دیگر فرصت برای بازیگران عموم پیدا می شود و نهایتاً گل اولین آنها در قسم دوم بازی به خط گرفته شد. حساب عمومی 5-0. ترکیب برای نوبتی بسیار هم جالب بود دیدنی و با همین ما و شما ببینیم که فیصل الحدیدی به زدن گل موفق می شود. یک بار دیگر میتوانید ببینید ضربه به نهایت دقیق از مرکز میدان. اول ارسال توپ و بعدا اینجا تلاش‌های عدنان خمیس دیده می شود و ضربه هدفمندانه و دروازه‌کوبی فیصل الحدیدی رو هم اینجا اشاره کردنمان ممکن است. خب این لحظه اکنون دو تغییراتی دیگر در حیاتی دسته عمان صورت میگیرد. دوستان گرامی، بازیگری رقمی 17 باید به میدان براید. شهاب المحینی. بازیگری رقمی 9 مهند السعدی و بازیگری رقمی 11 سعید غاصب القنبوسی از میدان گرفته می شوند. دستبند کاپیتانی را باشد به بازیگری رقمی 8 مجید الفارسی هم دستایش میدهند و میدان را ترک میکنند. خب بازیگر دیگری که به میدان میبرد از کرسی احتیاطی رقم 23 عبدالهادی المنوری است. Substitutions for Oman, player number 9, Mohan Al-Saadi, replaced by player number 23, Abdul Hadi Al-Manwari, and player number 11, Saif Asif Al-Angushi, replaced by player number 17, Shahab Al-Muhaini. پاس به کنار چپ. ادامه هجوم های دسته عمان. خیلی فاول است این تیم در برابر حریف. البته باید این چیز رو هم گفته گذاریم که شاید با چنین شدتناکی رقابت ها، با چنین بازی های نسبتا جدی دسته شریلانکا در یک مدتی کوتاه 3 بازی گذارنده شده است، جسماً تیار نیست. در بازی با تیم ملی ما اندک مقابلیت بازیگران این تیم به هر حال احساس شده بود.
талоши навбатии бозигарони дастаи Шри-Ланкаро мебинем. Боз ҳам мубориза дар ҳамин лаҳзаҳо. Айман Риёз Завоҳир талош кард, аммо натиҷа надод. Умуман дӯстони гиромӣ, мушкили дигаре ки метавонад домангири Шри-Ланка дар рафти ҳамин гуна рақобатҳо бошад, ин аст ки ҳатто аз курси бозигарони эҳтиётӣ бозигароне ки ба майдон мебаранд, онҳо бозии дастаро пурқувват карда наметавонанд. яъне сатҳу сифат ва дараҷаи бозии онҳо аз ҳамдастаҳои дигарашон махсусан онҳое ки дар ҳайати асосӣ ҳастанд боз то ҷое гӯем поинтар ҳам ҳаст. ва агар аҳамият дода бошед, Умон хело аз прессинги баланд истифода мебарад. вазъиятҳои зиёди хатарнокро бо анамин гуна гӯем фишороварӣ дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф ҳам пайдо карда истодаанд. ба ҳар ҳол андаке тағйирот дар бозии дастаи Шри-Ланка назар ба нимаи якум дида мешавад ва ин чизро эҳсос кардан мумкин ки онҳо ба фарқ аз қисми якум зиёдтар бо туп кор мекунанд ва таносуби фоизи тупдориро аз ин ҷиҳат андаке беҳтар ҳам карданд. ин чиз обу ҳаворо дар маҷмӯъ албатта барои бозии имрӯза тағйир намедиҳад, амман танҳо ҳамчун як далел ё факти андаке беҳтар шудани бозии онҳо гуфта истодам ва ҳамчунин кӯшишҳо барои гузаштан ба ҳамла ҳам аз сӯи ин даста ва зарбаҳое ки онҳо мехостанд иҷро кунанд зиёдтар ба назар расид дар анамин дақиқаҳои охири ҳунарнамоии онҳо дар ҷараёни қисми дуюм. вале ин чиз ба таври собит ё устувор нест ки мо гӯем ҳатман ҳамин гуна мешавад. ҳатман боз дар идома бо рафти бозӣ ва ҳолатҳое ки ба вуҷуд меояд шояд мо боз вазъиятҳои дигарро ҳам бубинем. ва ҳамчунин ин чизро ҳам бояд таъкид кунем ки ба ҳар ҳол ба бозигарони Шри-Ланка дар рафти қисми дуюм муяссар шуда истодааст ки ҳуҷумҳои ҳарифро бартараф кунанд. тавре гуфтем дар нимаи якум аз 5 ҳуҷуми хатарноке ки дар маҷмӯъ Умон ташкил кард 4 тоаш ба гол оварда расонд. танҳо дар як ҳолат, он ҳам дақиқаи 43 ё 44 бозӣ буд. аз фурсати худ онҳо дуруст ва самаранок истифода накарданд. инҷо
инҷо акнун зарбаи навбатӣ бисёр ҳам қавӣ, аммо берун аз ҳудуди варзишгоҳ дар маҷмӯъ ва берун аз чаҳорчӯби дарвозаи ҳариф ин зарба иҷро шуд. дастаи мунтахаби то 20 сола ё дастаи мунтахаби зери 20 солаи кишвари Умон дар чемпионатҳои Осиё ва ё ин ки дар ҷоми Осиё ҳамагӣ 2 бор иштирок кардааст. Як бор соли 2000 ки онҷо дар маҷмӯъ ҷои 8 гирифт ва бори мазарат 3 бор иштирок кардааст. бори дуюм соли 2014 ки онҷо аз гурӯҳ набаромаданд ва ҳамчунин 2023 ки онҷо низ аз гурӯҳ набаромаданд ва дар воқеъ дар ҳамон соли 2023 дар як гурӯҳ бо ҳайати дастаи ҷавонони то 20 солаи мо онҳо бозӣ карданд. инҷо корти зард аз ҷайби худ берун мекунад довар ва он дуюмин корти зард аст ба бозигари тими миллии Шри-Ланка ва ҳамин тартиб акнун онҳо як нафар кам бозиро давом медиҳанд. Муҳаммад Шоҳил ба ин тартиб аз майдон хориҷ карда мешавад. барои ҳамин ҳаракати зиёдатӣ ки баъд аз муборизааш барои он ки тӯбро гирифта натавонист ба пои ҳариф зарба зад. ин корро барқасдо накард. довар дид корти дуюми зард аз рӯи қонунқоида албатта ин дуруст аст ва аз майдон хориҷ карда мешавад Муҳаммад Шоҳил. ӯ ҳам дастаашро боз ҳам дар ҳолати мушкилтару муташанничтар қарор медиҳад. гӯем хато нахоҳад буд. бин ҳам онҳо хафо мемонанд. ҳариф бартарии калон дорад. таносуби тӯбҳо ҳам 5-0 аст. боз ӯ корти сурх мегирад. дар ҷоми осиёи соли 2023 байни ҷавонони то 20 сола дар кишвари Ӯзбекистон ки рақобатҳо дар шаҳри Тошканд ва Фарғона сурат гирифта буданд, мо дар як гурӯҳ бо дастаи ҷавонони Умон қарор доштем ва дар ҳамон бозӣ Ҳамадони Камолов гӯли ягонаро зад. дар дақиқаи 80 дастаи мо 1-0 ғалаба кард, аммо бозӣ бисёр баробар ва бозии мушкил буд барои бачаҳои мо, пеш аз ҳама аз нигоҳи оне ки дастаи Умон аз ҷиҳати ҷисмонӣ тавре мо қаблан ҳам гуфта будем омодагӣ бисёр хуб дорад. хуб табиист ки ин даста ҳеҷ гоҳ дар таърихи худ ба марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳон байни ин сину сол роҳ наёфтааст. партофти навбатӣ ба канори рост, аммо инҷо дифогари Шри-Ланка ин ҳолатро бартараф кард. тавре гуфтем дастаи Шри-Ланка дар чемпионатҳои Осиё назар ба Умон зиёдтар иштирок кардааст, аммо ин дар ҳамон солҳое буд ки хело дастаҳои кам иштирок мекарданд ва дар маҷмӯъ футбол дар Осиё он қадар зиёд паҳн нашуда буд. махсусан дар солҳои 60-у 70-уми асри гузашта. баъд аз он
танҳо як бор дар соли 1986 дар мартилаи гурӯҳӣ тими миллии Шри-Ланка иштирок карда буд дар мусобиқаи чемпионати Осиё байни ҷавонони то 20 сола. дар маҷмӯъ 10 бор иштирок кардааст ва натиҷаи беҳтаринаш баромадан ба даври 4-1 ниҳоӣ мебошад, он ҳам дар соли 1967. дигар натиҷаҳо ва дастовардҳо барои ин тим нестанд. дар тими миллии Умон боз як бозигари дигар иваз мешавад. ҳамин лаҳзаҳо аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 13 Аднан Хамис ал-Мушайфирӣ ва ба ҷои ӯ рақами 19 Башор ал-Маҳарбӣ ба майдон мебарад. Substitution for Oman, player number 19. Player number 13, Adnan Khamis al-Mushaifi, replaced by player number 19, Bashar al-Maharbi. Left. Are Farad mundu kada. Are number 8 off anda. Munchi. Clear. Ирсоли навбатии тӯбро дидем. хуб ин ҳолатро бозигари Шри-Ланка мехост бартараф кунад, аммо ӯ баръакс барои ҳамдастияш шояд боз мушкилие эҷод кард, зеро акнун зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи Умон. зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хатарнок ва ин ҳолатро дарвозабон Аҳмад Шариф бармегардонад. як бори дигар биёед бубинем. ирсоли тӯб, зарба бо сар, аммо барои дарвозабон Аҳмад Шариф ин зарба мушкилӣ эҷод накард. хуб аз ҳамон 10 дафъае ки дар чемпионатҳои Осиё дастаи Умон иштирок кардааст, дар ин дақиқараш дастаи Шри-Ланка иштирок кардааст. дар ин бора каме баттар ҳарф мезанем, зеро бинед баъд аз садои ҳуштаки довар Торфонг Сомсинг бозигари Шри-Ланка бо як қаҳру ғазаб тӯбро боз ҳам дуртар мезанад. ба ин маъно ки ӯ норозӣ аст аз қарори довар ва ба назди худ даъват кард довари марказ барои суҳбат кардан ин бозигарро. албатта довар ҳам вазъиятро хеле хуб мефаҳмад, ҳисобро дида истодааст. илова бар ин як нафар кам будани дастаи Шри-Ланкаро ҳам ба эътибор мегирад. фикр дорам ин дафъа бозигари Шри-Ланка танҳо бо як огоҳии шифоҳӣ озод мешавад, яъне халос шуд дар маҷмӯъ агар бигӯем. خب تیم ملی شریلانکا گفتیم 10 بار در مسابقه، یعنی در مرحله نهایی چمپیوناتی آسیا اشتراک کرده است. در مجموع 36 بازی گذرانده است، 4 غلبه، 2 مساوی و 30 باخت دارد. 35 گل زده، 152 گل به دروازه خود سر داده است. عمان 3 بار اشتراک کرده است، 10 بازی گذرانده است،
ягон ғалаба надорад, 4 мусовӣ ва 6 бохт. 3 гол задааст ва 20 гол маҷбур шудааст ки аз тури дарвозаи худ дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё берун барорад. ва дар чемпионати Осиёи ин синни сол хеле дастаҳои зиёд иштирок карданд. дар маҷмӯи 41 дастаи қитъа дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё дар байни ҷавонони ин синни сол иштирок кардааст. тағйирот дар ҳайати дастаи Шри-Ланка дида мешавад. дӯстони гиромӣ, инҷо ду бозигар иваз шуда истодааст. рақами 5 Айман Риёс Завоҳир гирифта шуда аз майдон ва ба ҷои рақами 12 Малараван ба майдон баромад. ҳамчунин рақами 14 майдонро тарк кард Муҳаммад Ҳамдӣ ва ба ҷои рақами 9 Муҳаммад Умар вориди майдон шуд. хатои навбатии бозигарони Шри-Ланка. боз як имконияти дигар, аммо инҷо акнун зарба каме хато меравад. Маҷид Алфорсӣ зарба зад дар ҳолати қаблӣ, аммо зарбааш тавре дидед хато рафт. ва ҳоло боз ҳам як дақиқа вақт барои обнӯшии бозигарон ҷудо мешавад аз сӯи довар. дар қисми якум ҳам ҳамин гуна ҳолат буд ва дар қисми дуюм низ ҳамчунин. голи ягонае ки дар рафти қисми дуюм зада шуд, ҳоло саҳнаи такрори онро барои мову шумо пешниҳод мекунанд. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна ирсоли бисёр дурудароз ва дақиқи тӯбро Фаҳад Ал-Муҳайнӣ анҷом дод. баъдан ҳамдастаи ӯ бозигари рақами 18 Ғассон Ал-Масрурӣ фаъол буд ва нуқтаи ниҳоиро бошад бозигари шумораи 20 Файсал Ал-Ҳадидӣ гузошт бо анамин зарба. андаке тӯбро зиёдтар нигоҳ медорад бозигари Шри-Ланка ва дар натиҷа ба ҳарифон муяссар мешавад ки тӯбро бигиранд. инҷо ҳолати хатарнок аст ва дар ниҳояти кор дарвозабон Аҳмад Шариф ин вазъиятро бартараф карда истодааст.
бинандагони азиз арҷманд, ёдовар мешавам ки баъд аз хотимаи ин рақобат дар ҳамин майдон расо соати 20 бо вақти душанбе бозии дигар сурат мегирад бо иштироки дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Кореяи Шимолӣ. Он бозиро ҳам албатта мо дар пахши мустақим нишон медиҳем, аммо мухлисону алоқамандони футбол агар ба майдон биёянд тими миллии кишварамонро бозам зиёдтар дастгирӣ ва ҳаводорӣ кунанд, нуран алонур мешавад. Аз фурсат истифода бурда ҳамаи шуморо ба варзишгоҳ даъват мекунам. вуруд ба варзишгоҳ озод ва ройгон аст. дастгирии шумо албатта барои ҷавононамон дар ин бозӣ бисёр ҳассосу муҳим бар муқобили Кореяи Шимолӣ лозим аст, зеро дастаи Кореяи Шимолӣ дар чемпионатҳои осиёи ин сину сол яке аз дастаҳои пурқувват аст. Дар осиё онҳо 3 дафъа қаҳрамон шуданд. бори охир соли 2010 ҳамчунин чандин маротиба нишонҳои нуқраву биринҷиро ҳам ба даст оварданд. Аҳмад Шариф инҷо кӯшиш кард, аммо ба тӯб нарасид ва ҳамдастааш тӯбро аз майдон берун мекунад. ирсоли навбатии тӯб мубориза давом дорад. агар мо рафти қисми дуюми бозиро ба эътибор бигирем, пас инҷо танҳо бо бартарии 1 тӯб пешсаф будани умониҳоро ёдовар шуданамон дар кор. дастаи Шри-Ланка дар бозӣ бо Кореяи Шимолӣ дар даври якум дар қисми якум 1 гол сар дод, дар қисми дуюм 3 гол. дар бозӣ бо Тоҷикистон дар қисми якум 2 гол сар дод, дар нимаи дуюм 1 гол. 1 гол танҳо аз пеналти. яъне агар дар бозии якуми худ бар муқобили Кореяи Шимолӣ онҳо дар нимаи дуюм бештар ба дарвозаашон гол сар дода бошанд, пас дар ду бозии баъдӣ голҳоро дар қисми дуюм камтар сар доданд, яъне дар қисми дуюм бештар омода шуданд. инҷо пай дар ҳам талошҳои бисёр хуби бозигарони Шри-Ланка, ҳам дифоъгарон, ҳам дарвозабон. ин ҳама зарбаҳои маҳкаму қавие ки бозигарони тими миллии Умон иҷро мекунанд, бозигарони тими миллии ҷавонони то 20 солаи Умон иҷро мекунанд, онҳоро бартараф намуданд. аксул ҳуҷуми бозигарони Шри-Ланкаро мебинем. шояд задани як голи шармшикан дар ҳамин бозӣ ва ё дар маҷмӯъ дар ҳамин мусобиқа барояшон муяссар мешавад. на, инҷо ин ҳама муборизаҳо натиҷа надода истодааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи бозигари умонӣ. ва акнун шояд вазъияти стандартӣ ба дастаи Шри-Ланка кӯмак кунад. ғассон ал-масрурӣ қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳолати қаблӣ.
خب توپ با دیوار دفاعی برخورد و برگشت. дарвозабон کاری خود را درست انجام داد. سری وقت از موقع خود پیش برآمد و با بلند کردن صدایش همدستایش را آگاه کرد که او اینجا حتما توپ را از خود میکند. همین گونه یک نوفهمی خاطرتان باشد در هفته قسم یکم بین بازیگران شریلانکا دیده شد و اون باعث گل دومی عمان شد. اصلا یک بار گل نشد. دروازه‌بان و دفاعگر همدیگر را درک نکردند. در نتیجه ضربه کنجی به فایده عمان تعیین شد. از ضربه کنجی توپ را با بازی درآوردند دسته عمان و بازیگران این تیم توانستند که گل زنند. توپ را با بازیگران شریلانکا اینجا دیده می شود، اما برای یک مدتی به نهایت کوتاهی وقت. برخوردی بسیار جدی و ویران شدن قاعده بازی را داور به اعتبار میگیرد. فرصتی نوبتی برای بازیگران دسته عمان و باز هم ببینید یک امکانیت دیگر برای آنها پیدا می شود. این دفعه عبدالهادی المنوری ضربه‌اش خطا رفت. خب بازی در پیش ایستاده این دو دسته را یک بار دیگر یادآور شدن به فکرم به مقصد موافق است. عمان در دور آینده 27 سپتامبر ساعت 17 با کره شمالی بازی میکند و در دور اخیر روز 29 سپتامبر با تاجیکستان ساعت 20. شریلانکا باشد تنها یک بازی دیگر دارد، اون هم بر ضد مالزیا و اون بازی 29 سپتامبر ساعت 17 در همین میدان صورت میگیرد. در دور آینده شریلانکا آزاد است. بعد از سه بازی گذراندن اندکی وقت است برای برقرار شوی آنها و بعدا طوری گفتیم در دوره اخیر روز 29 سپتامبر بازی میکنند. از میان دسته‌هایی که در این مسابقه اشتراک کرده ایستاده است، دسته کره شمالی در هر 4 دور اول پای در هم به تنفس بازی میکنند. Additional time 4 minutes. 4 دقیقه وقت ایلوه شد. و نیمه یکم 3 دقیقه وقت ایلوه شده بود، به قسم دوم 4 دقیقه. ولی در مجموع
барои ҳамин гуна бозиҳо ки бартарии калони як даста маълум аст, дастаи дигар ҳеҷ имконе надорад барои гӯем дигар кардани ҳисоб ва умуман ҳатто задани гол. асад зиёд вақт илова кардан ҳам он қадар гӯем зарурӣ нест. офсайд буд. мурзои навбатӣ бозигарони Шри-Ланка натиҷа надод ва акнун умониҳо боз ҳам ба ҳамла мегузаранд. бозигари рақами шашум голи шашуми дастаашро зада метавонад ё на. кӯшиши якуми ӯ натиҷа надод, аммо ҳам дастаи дигараш ҳоло мехост ҳатман голи шашуми ин бозиро ба ҳадаф расонад. Саид Сулаймон Ал-Алавӣ, вале зарбаи ӯ тавре мо шумо дидем хато рафт. бори дигар такрорам шавад. гуфта мегузарам ки ба фарқ аз қисми якум ҳаракат ва талошҳои бозигарони Шри-Ланка дар нимаи дуюм беҳтар буд. албатта ин як сабаби худро дошт, аз он ҷиҳат ки онҳо намехостанд мисли қисми якум бозиро ба пуррагӣ гӯем аз даст диҳанд ва ба ҳариф иҷозат диҳанд ки боз голҳои бешумореро ба дарвозаи онҳо ворид намояд. нисбатан худро ба даст гирифтанд, сарҷамона дар қисми дуюм кор карданд. буданд ҳолатҳое ки албатта умон метавонист боз гол занад, аммо мақсад дар муддати як дақиқа ду-се вазъияти хатарнокро пай дар ҳам дифогарону дарвозабони тими Шри-Ланка дар якҷоягӣ бартараф карданд ва ин бозгӯи он мебошад ки албатта як ангеза доштанд, як хоҳиш доштанд барои оне ки бозии хубу арзандаро муқобили умон дар нимаи дуюм нишон диҳанд. аммо он камтаваҷҷӯҳӣ, он ҳолатҳое ки дуруст ба эътибор нагирифтанд шри-ланкагиҳо дар қисми якуми бозӣ ба ҳар ҳол таъсири худро расонид. зарбаи кунҷӣ нест инҷо, мегӯяд довар, бо вуҷуди он ки пофишорӣ мекунанд бозигарони Шри-Ланка, аммо довар мегӯяд ки на, зарбаи кунҷӣ нест. 4 дақиқа вақт илова кардаи довар ҳам хотима ёфт ва садои уштаки Торфонг Сомсинг баланд мешавад. бози байни дастаҳои Умон ва Шри-Ланка дар даври севюми марҳилаи интихобии ҷоми Осиё дар гурӯҳи И хотима ёфт. бо ҳисоби калони 5-0 Умон тавонист дар ин бозӣ ғалаба кунад бар Шри-Ланка. бисёри сипоси миннатдорӣ мекунем ки тӯли ин муддат бо мо будед. дӯстони гиромӣ, то дидорҳои дигар сеҳатманду муваффақ бошед. хайр.
Goal for Oman by player. من فلینت را میخورم تا همه پای برم. من فلینت میخورم تا او پای برد. من فلینت را برای خیر و صحتی دوست می‌دارم. من باشم فلینت را برای طعم طبیعی دوست می‌دارم. موگون فلینت یک است. Я ем флинт во время перерыва. Я ем флинт без перерыва. Я люблю флинт за настоящий хруст. А я люблю флинт за натуральный вкус. Мы разные. Флинт один. Это вкусно, это аппетитно, это доступно. Лонгер фри Пепси всего за 15 сомони. Попробуй хит-комбо во всех ресторанах KFC.